человеку возможности познакомиться с природой, со стихией. Вырабатывает чувство принятия решения, когда ты один на один со стихией. парвоз мекунем, ин як кайфияте аст ки одам дилаш кушода мешавад. Ҳама он ғами ё хастагие ки бошад, ҳамаш биромада меравад. Тоҷикистон кӯҳҳо, манзараҳои хуб дорад. Барои ҳамин ба фикри ман сайёҳи омадагӣ ва албатта мехоҳад ки худаш ҳамчун парранда парвоз карда дар ҳаво бинад. Инҷо рӯи қавӣ доштан дар кор барои парвоз кардан дар ин баландӣ ва паридан бисёр хубе. Вақте ки парвоз мекунед, мисли як парранда ҳиссиёти ҳамин хеле хуб пайдо мекунед. Бовар кунед, як ҳиссиёте ки ман бо сухан гуфта наметавонам.